тарзи регистратсия кардан, верификатсия гузаштан ва сум гузарондан харид кардани аввалин криптовалютаи шумо дар биржаи Bybit. Биржаи Bybit бародарои ниҳол биржае ҳастае, ки айрӯи объёми торговлӣ дар ҷаҳон дар ҷойи сеюм аиста ва биржае ҳастае, ки ягон санксия надорад дар Россия, дар тамоми ҷаҳон. Шумо метавонед ба ғайри Америка дар биржаро истифода барен, кор кунед. Плюс ба ссилкае, ки таги видео мебинед, дороен метавонед, ки то $6000 бонус гирен аз биржаи Bybit. чикор кунад дар кора барои регистратсия кардан. ҳозир дар видео полни пашак ва мефаҳмонем. Якум дар шумо чӣ дар кор мешавад. Ссилкае, ки таги видео мебинед, метавонед дороен ишора меҷиқем ва ба ссилка медороем. ссилка ка даромадем дар шумо ням хел нишон метиҳад электронии почта ва парол. Электронии почтатона мезанен, ҳар ка почтаи хича мезана ва маҷа просто почта задагим ва парол придумат мекунем. Пароли шумо бояд чӣ боша? Якум ҳарфш калон боша, баъдан метавонед ҳарф, метавонед любой цифра монед ва ай 8 рақам зиёд боша ҳаракат кунед. Пароли қим боша, шутобе ки ягон кас пароли шуморо заламат кардан натонад, дар аккаунтон надорад. вақте ки шумо регистратсия мекунед, электронии почта мезанед ва парол мезанед, дар почтаи шумо код рӯй мекунад, кода медорен аз почтатон ям мегиред ва дар ин ҷа мезанед. баъдан уже шумо бигем, ки регистратсияро мезгардем. чӣ кор мекунем? инам хел мебурад, ки мисол также метавонед барои айфонҳо App Store скачат кунед, метавонед аз Play Market скачат кунед барномаи Bybit хича. ҳолате ки шумо скачат кардед, загрузка рафтаст, биёед мебинем телеграм-канали моро. шумо метавонед, ки битонед телеграм-канали мода также дар ҷои видеоро меовед, дар ҷа ссилкаи Bybit, ссилкаи Binance, также хоби ҳамашон тарзи регистратсия карданашон дар биржаҳо нишон додагем, мефаҳмонем ва маълумотои бисёри полезни мешаванд насоти крипта, насоти рынок. также эфирҳо мезгаронем, метавонед, ки дар телеграм подписатсия кунед. шумо приложение скачат мекунем, кликш мекунед, медроен дар шумо нишон метиҳад, ки регистратсия мекунед ё ки поён гишта навистагия, ки у нас уже есть аккаунт. ва намхед дар шумо имрора электронии почта ва парол. электронии почтае, ки доштед мезанедш ва пароле, ки придумат кардем. паролотона дар ягон ҷо сӯз бинависед монед, шутоби ягон кас натона ёфта. паролтона мезанед, вақте ки заден все меҷиқи намекунам кара, дар шумо пазл мебурад. пазлам меёред ҷошта мемонед ва уже медоред дар дарини аккаунтон. баъзан вақт дар шумо парол также код мепурсад, дар электронии почта код рӯй мекунам, метавонам кода гирифта ранги, ки пеш нишон дода будем, амхед дар бизанед. все, аллакай шумо регистратсияро гузаштед. барои верификатсия гузаштан чӣ кор кунад дар кора биёед мебинем. дальше тарзи QIC гузаштан нишон метиҳем, яъне верификатсия гузаштан. QIC чие? ин ранге, ки шумо даниётона дар биржа равон мекунед. ин ба монанди банка, шумо банк меред, барои банка истифода бурдани карта ва дигар услугоша шумо бояд чӣ кор кунед? Регистратсия кунед, яъне верификатсия мезгаред дар банк ва амхе шумо дар ин ҷа верификатсия мезгаред, шутоби бафаҳма биржа, ки шумо одами ҳаққонӣ ва ягон мошенник нестед. агар ки ягон читонитон шавад, дар ин боло сурати наушника метавонед бидурен служба поддержка бинависед, любой саволотона ҷавоб метиҳанд одамои ҳаққони иштагианд ва мақсад ягон чинитон шава, метавонед любой савол допурсед, ҷавобтон метиҳанд. дар ин ҷа меҷиқем пройти верификатсия. дальше барои ки мисол ҳамаи усул боша полни шумо истифода барен, я дигар меҷиқем пройти верификатсия. баъдан уже дар шумо нишон метиҳад также давлат, мисол аввал Тоҷикистон бошад, Тоҷикистоно вибор мекунем, Россияда бошем, мисол граждани Россия ҷое бошем, мисол вибор мекунем давлатона. баъдан уже паспорти Тоҷикистон IDI барои қадар паспорта вибор мекунем. ма ӯзи нишона метиҳам дальше, ки мақсад чихе шумо паспортона сурат бигирен, обични паспорта мемонед, инам хел сурат мегирен, ин тарафша, баъдан тарафи дигариша, ҳар ди тарафҳои паспортона сурат мегирен, равон мекунед, мезгардад. барои мо уже кадаги мечсура, ма ӯзи агар сари дига кунам, сари нав кунам, ошибка метиҳад. барои қадар осона медорем, просто сурат мегирен, равон мекунем. баъдан дар шумо инам хел чӣ нишон метиҳад? лицотона бояд сканировать кунед, также телефона мегирен, чикор мекунед? нишон метиҳад. также мега рӯтона исти кунед, ихе кунед, ёки поён бол, ёки просто мега даҳантона кушон, як чашмотона маҳкам кунед, нишон метиҳад. ҳар кас ҳар хеле метавонед определённи гуфтагӯшона кунед. все, уже аллакай шумо бигем, ки верификатсияшона мезгарен ва метавонед, ки уже биржаро истифода барен. ва чизи дигаре, ки дар шумо дар кор мешавад, ин аутентификатсия, яъне безопасности аккаунтона. также метавонед, ки бидуред дар настройки безопасности ё мекунем одамчае, ки дар боло мебинем, дар одамча меҷиқем, дар онҷа шумо также метавонед Face ID бизгаред, отпечатка палец, ёки рӯтон қад, ки шутоби любой вақт биржа медоред, отпечатка палец, ёки рӯтон қади автоматически бикушояд. шутоби нигоҳ кунед, чӣ кор мекунед? медорем безопасность. дар инҷа дар шумо также изменить парол, электронии почта, мобилный, финансовый парол. также электронии почтатон хуш карда, мобилни телефонтон метавонед пайваст кунед. также шутоби ки вақте ки шумо сум мебуред ёки медоред дар аккаунтон, дар электронии почтаи шумо чӣ меяд?
яъне ҳамун парол меяд, также номери телефонтона парол меяд, метавонед ки хушк наметавонед телефонтона важна нестай. Также иҷа главни чизе ки мо бояд бикунем Google аутентификатор. Аутентификатора меҷақем да шумо ина мехе чӣ мебур яъне скачат барнома скачат хаги набоша метавонед ки инҷа шаймоно метавонед Play Market скачатиш кунед ва баъдан нигоҳ чӣ кор мекунем. Вақте скачат мекунем далилра меҷақем да шумо чӣ нишон метиҳанд мехе парол. И парола ҳатман шумо мегирен да ягон ҷо менависен мемонед шуторуби ки агар ки телефонтона гум кунед на всякий случай чизи шид нашид шумо метавонед ки ба ҳамин парол обратно восстановить кунед аккаунтона дроен без проблема. Баъдан меҷақен дальше парола копируд мекунед да барномаи Google аутентификатсияро скачат кардем медроен да ҳамуҷа добавить настройки ключ ввести ключ настройки да меҷақен добавить аккаунт мекунед инами болода номи байбитай мисол Binance боша Binance байбит боша байбита менависед да поёнаш ҳамин парола мекунед всё окей мекунед да шумо инамхе чӣ мебуред код то есть 1 секунд вори то есть 1 минут вори код ё 30 секунд вори код мебуред да шумо ҳамин кода мегиред медроен обратно байбит да байбит вставид мекунед кода всё уже шумо аутентификатсияро мезгаред. Также биометрическая аутентификация уже гуфтем ки Face ID мезгарем. Уже уровень безопасности шумо бояд полный боша, хиг боша по-английски, яъне полный сад% боша, короче фаҳмидед. Мо мекунем аки чиқдр шумо метавонед пул бизгарем вақте ки ҳамаи определённи условиёро гузашта регистрация кен верификация гузаштен аутентификациятон гузарондед шумо медроен уже да аккаунтон ишора меҷақен шумо мебурен ам хел разделои да мо дар кора раздели P2P ина ё мекунем ки да инамиҷа P2P купид криптовалюту P2P да меҷақем ва нигоҳ кунем вақте P2P дорамаден аллакай бисёриятон ба фикр метавонед ба P2P кор карда мода купи дар кора просто медроен сума меҷақем суме ки да шумо дар кора мисол мегирем ки мода чанд сум 500 сум дар кора подтвердид мекунем всё система плата ҷада меҷақем да шумо мисол картае ки дорем ба кадом карта мехоҳем мисол Душанбе Сити подтвердид мекунем всё миёем одамое ки мисол ҳамун суме ки да мо дар кора да P2P аввал шумо чӣ да аҳамият метиҳед так ордерро нигоҳ мекунем ордерош бисёр бошанд ва процентиш на 98% ордерош 700 чанд мисол нормальне всё чӣ кор мекунем купита меҷақем ва суми дар коримона мезанем мисол 500 сом да мо дар кора купид 44 евро мешавад. Так чӣ кор мекунем оплатита меҷақем як бор ва чӣ кор мекунем яъне чизе ки мебинем номер банковской карташа копируд мекунем ҳамин одама ва нигоҳ мекунем ва сума ҳамин одам равон мекунем медроен Душанбе Сититон маҷашоз нишонтон метиҳем хто медроен ҳамин одам да просто чӣ кор мекунем сума равон мекунем ва чиро меҷақем платёж выполнен ва вақте ки сума меравад дар одам ждат мекунем 10 минут 10 то 15 минута одам метавонад рӯй кунад баъзан вақта 1-2 минут рӯй мекунад ва суми шумо ҳамин аккаунт финансирование меяд ина биёем мебинем сума аллакай да мо равон кардам так чанд чизи дига доштем $45 ва чӣ хел шумо метавонед криптовалюта бихарем барое ки шумо криптовалюта бихарен ай финансирование сумтона чӣ кор мекунед равон мекунед да аккаунти асоситон нигоҳ мекунед да единый торговый аккаунт финансирование равон мекунед да единый торговый аккаунт ва вибор мекунем монети доштагитонро мо USDT харидагӣ будем USDT-ро вибор мекунем чӣ кор мекунем максимум меҷақем подтвердид мекунем всё суми мо чӣ кор мекунем аллакай меравад да единый торговый аккаунт ва мо чӣ кор мекунем медроем рынок криптовалютае ки да мо дар корем мисол шумо чӣ криптое мехарем мисол биткоин эфириум Solana XRP дига криптовалютое ки дар хиди шумо дар кора медроем харидорӣ мекунем мисол айни ҳол биёем мебинем монете ки мо харидорӣ мекунем допустим монети ADA монети кардана чӣ кор мекунем медроем купита меҷақем ва нигоҳ мекунем лимит ордерро мегирем рыночный ордер мемонем барое ки моментально набихара сума нишон доста $45 мо чӣ дорем доступна барои қадар шумо рыночный вибор кунед ки вақте ки лимит ордер вибор мекунед да вақте лимит ордер вибор кунанд ордери шумо открита месиса ба ҳайрон нашавед ки сумтон ҷо шид барои қадар рыночный ордерро вибор кунед всё галочкаро максимум мекунем купита меҷақем нигоҳ мекунем ки шумо аллакай хариден монети ADA-ро моментально уже дар шоти шумо ина чӣ хеле ки мебинед 466 монети ADA ва ждат мекунем ки кай нархи монет боло меравад мефурӯшемаш также фурӯхтанашам мехе продата меҷақем максимум мекунем продата меҷақем всё аллакай шумо фурӯхтем метавонед ки сумтона бирорен на биржа бе проблема талоб бошанд метавонед ки дар таи видео марҳамат нависен ва барои ёд гирифтани кор аз 100% хушу фаҳмидан метавонед ки курси ман сармоягузорро скачат кунед ссилкаша мемонам ва курса гузарем полностью кора нол ёд гирен ҳамаша дар биржа ва даромадтона зиёд кунед.